Бизнесмен вай кардааст, уже разрешение дода, уже меомдаги одам мӯлку вай. Сони осон мушид, ин ту рафта пеш канат бимистему, ҳамун ишта сорша мерем ҳам ки. Теп пеш ба. Мошина? Ҷои гора туризм чиз. Ha. Ҳамон канат мешистем. Даш мебарад. Ha. Ҳашкас мешидаст. Менамед? Гирем шофираме. Куҷа Самарқанд Сити. Худи ҳозир ҳамҷия мегӯяд Туркия баринда фарсангу ҳам. Ҳам хел гӯя киноба. Ҳамту ҳа. Хоб биям унда ка. Онош, а? Ава мӯлт ҷош кӯҳ-ку Туркия. Istiqlol nuridan bo'lding nurafshon. Роҳи босмачи гирида ино. Порсол монам хешо биёмдам, ҳамин раки биромдем, Шаҳбоз апиштас, дига дамасои мошино. Ҳа, Шаҳбоз медонад, а? Ва ё чира ки рафтем ойти гуфтем, инҷа таги дарвозаша мерибем, хай апишти ҳамин ҳам омад, биромдем. Метарсиди якҷа тонба фоида масал. Ин чизо нақс залал намекунад. Акта вай чи зӯр биромдаса қайрақонча. Ошри. Меонада. Вай медонам ин борон морон шамол ки тухмаш баридор. Poytaxti san. Сони ма ин вайо ҳаст ку хали. Унҷа мешистем, дар мектеби бошад. Вай раки мерафтем. Ҳа, агар ки боша, вай милиса наемонад, оқсоя мошинаш ба сор шав мегӯяд. Такси кор кунад. Бо ду чашми хира бин нури кӯҳистон модарам. Мо байда пулҳои якшанбе буда. Ганда одам буда, буду мошина Ма буд. инҷа устохонашон ай ҳазрати Довуд, одам бача шида. Устохонашон. Рӯзгор модарам. Ҳазрат Довуд ҳамроҳ хондагида як. Ko'pi bo'ndagi. Одам омдага дасти ва ё вай када ҳаминҷа овод кардагида. Анҷа вай металл ки тарафдаги. Боз оҳангар вай ку. Оҳангар буага. Инҷа кӯҳи инҷа металл ки тарафдаги. Уроба нав аст тарафи вай. Мана ин гав ишкамаша сер кар рафтааст ба хонаш. Ба ҳазор рафтааст бана ишкам. Ko'cha ko'cha. Вай маст ҳозир бинед. А, асфалт ки рафтааст бо. Роҳгардишам бинед, базур рафтааст. Уже бар вақт омдагӣ уже вай. Ҷӯшон бегонӣ яксад чӣ. Хонагир ё. Ҳазрат Довуд дирӯз омад.